салом алайкум дӯстои азиз, бародаро. Курси имрӯза 6 феврали соли 2025. Орион Бонк 1000 рубл 116 сомону 30 дирам. аз худи Сбербанк ба картаи душанбесидӣ агар сум равон кунӣ 116 сомону 30 дирам мегзарад. Спетамен банк 1000 рубл 116 сомону 30 дирам. банки Эсхат 1000 рубл 116 сомону 30 дирам. $100 1085 сомон. Алифбанк 1000 рубл 116 сомону 30 дирам. $100 1085 сомон. аз худи приложение Сбербанк онлайн ба Тоҷикистон равонкунӣ 116 сомону 30 дирам мегзарад дар картаи Орион Бонк Тоҷикистон. раҳмат барои дастгиритон дӯстои азиз. ҳатман дар канали мо обуна шавед, лайк монед ва подписатсия кунед. мо ҳам ҳаракат мекунем беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо гардонем.